Ассалому алайкум дӯстон ва бародарони азиз. Дӯстони азиз, пеш аз ҳама узр мехоҳам, ки чанд муддате дар видео набудам, машғули корҳо будам ва натавонистам, ки давоми дарсро ба шумо пешкаш кунам. Дӯстони азиз, дар ин видео мехоҳам ба шумо як муроҷиате карда бошам, аз шумо як хоҳише карда бошам. Дӯстони азиз, ҳадафи ин муроҷиати ман дар масъалаи навистани ё занг задани шумо дар WhatsApp аст. Дӯстони азиз, баъзеҳо чуноне муносибат мекунанд, ки дили одам хунук мешавад. Дӯстони азиз, ман ҳаракат мекунам, ки ба шумо фаҳмонам. Айни замон WhatsApp ман банд аст, яъне телефони ман банд аст ва агар ки банд намебуд, ман ба шумо нишон медодам, ки чӣ хел муносибат мекунам. Дӯстони азиз, баъзеҳо занг мезананд, бе ягон ҳушдор, бе ягон салом алейк, прямои видеовизу занг мезананд. Он шахсро ман бори аввал дида истодам, намешносам, номаш чи аст ва умуман дар борааш ягон маълумот надорам ва ман прямои видеовизу занг мезанад. Бадтараш ҳама ин аст, ки фикр намекунад, ки шояд ки ман дар кор бошам, шояд ки бо оилаи худ бошам, шояд ки машғули чизе бошам, шояд ки дар вазъияти ноқулай бошам. Вале ин чизро фикр намекунанд. Дӯстони азиз, баъзеҳо бошад видеовизу занг мезананд, баъзеҳо ҳатто 12 шаб ҳам занг мезананд. Прямои видеовизу соати 12 шаб, ки ҳама хоб аст, занг мезананд. Агар ки дарои менависӣ, ҳам бародар чӣ гап шуд, чӣ шуд, мегӯяд, ки ягон кор биё, ман Туркия бурам. Ва ё мегӯяд, ки салом алейкум, мехостам дар бораи Туркия маълумот гирам. Бародар азиз, намешавад, ки дар рӯз маълумот гирӣ. Соати 12 шаб ҳама хоб аст. Боз дӯстони азиз, як намуде муомила мекунам. Баъзеҳо масалан менависанд салом алейк, ягон ҷои кор ҳастай бирем, ё баъзеаш ягон кори соз биё бирем. Дӯстони азиз, ман ягон менеҷер нестам. Дуруст, вақте ки шумо ба ман муроҷиат мекунед, ки бародари азиз, ман ният дорам ба Туркия равам ба хотири кор, агар ки илоҷаш бошад, ба ман ягон кор биё. Он шахсе ки чунин муносибат мекунад, ман то тавонам, то чӣ қадре ки тавонам, ман ҳаракат мекунам, ҷустуҷӯ мекунам, ки мушкилии он бародарро ҳал кунам. Вале дӯстони азиз, вақте ки шумо бе ягон аҳволпурсӣ, ҳатто аҳволпурсӣ намекунам, баъзеҳо салом алейк, ягон ҷои кори соз боша, мо ҳам бирем, ё ки ягон ҷои кор биё, мо ҳам бирем. дӯстони азиз, дар ин хел муносибат ман хоҳиши кӯмак карданам пайдо намешавад дар ман. Лутфан дӯстони азиз, дуруст фаҳмед. Дӯстони азиз, ман инро ба хотири миннат кардан ё ягон чӣ намегӯям. Баъзеҳо дӯстони азиз, дуруст аз ман кор мепурсанд. Ман ба он шахс ҳаракат мекунам, ки мушкилиашро осон кунам. Ба он шахс ҳатто ҷои хона, ҷои кор, ҷои хоб, ҳамин чизҳоро ёфта медиҳам. Ба ӯ мегӯям, ки бо ҳамин нафар алоқа кун, бо ҳамин нафар гап занон кун, мушкилиятро ҳал мекунад. Дӯстони азиз, ҷавобаш майли. баъзеаш ҳичӣ наменависад, ҳатто як раҳмат намегӯяд. дӯстони азиз, пеш аз ҳама узр мехоҳам, агар ки ягон сухани ноҷое гуфта бошам, вале ман инро ба хотири миннат кардан ё ягон чӣ намегӯям. Ман дӯстони азиз, вақтҳои ахир дигар тоқат кардан натонистам, аз ҳамин хотир ин видеоро карда истодам, ин муроҷиатро карда истодам. Ба хотири он ки дӯстони азиз, дар кор ҳастед, дар корем, дар вазъияти ноқулай. Видеовизу занг мезанам, мебинем кӣ ҳасту, чӣ мехоҳад, якум бор дида истодаем. дӯстони азиз, ин хелам намешавад. дуруст, ман ҳаракат мекунам, дӯстони азиз, ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. аммо пеш аз ҳама узр мехоҳам, ки вақтҳои охир шояд ки ба касе дар WhatsApp ё дар комментариҳо ҷавоб дода натавонистам. Сабабаш ҳамин муносибатҳои дағалон набуд. дӯстони азиз, хоҳиши ман чунин аст, лутфан занг назанед, дар WhatsApp занг назанед. Агар ки савол ё ягон хоҳед ки ягон маълумот ё ягон савол бошад, умуман лутфан дӯстони азиз, як бор вале батафсил ҳамаи саволҳоятонро нависед. ман ҳаракат мекунам, ки вақт ҷудо карда ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. дӯстони азиз, агар илоҷаш бошад, каме муомилаи хубтар кунед.
ба хотири он ки ҳангоме ки касе муомилаи дағалона мекунад, фарқаш нест дар ҷои ман касе ҳам бошад, хоҳиши кӯмак карданаш гум мешавад. Дӯстони азиз, лутфан дуруст фаҳмед. дӯстони азиз, агар ки ягон гапи ноҷой ё ягон сухани қабеҳ гуфта бошам, узри зиёд, аз ҳамаатон узр мепурсам. вале боз ҳаракат мекунам, бо вуҷуди он ки муносибат дағалона аст, ҳаракат мекунам ки ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. ҳаракат мекунам ки заррае ҳам бошад, ба касе фоидаам расад. дӯстони азиз, хулас ҳамин тавр паноҳатон ба худо. Иншоалло ки дар видеои оянда боз вомехӯрем.